дар ин макон дар як сол 25 миллион литр нӯшокиҳоро истеҳсол мекунанд. Салом алейкум дӯстони азиз, Рафаил Гулов ҳастам. Ин аст барномаи Made in Tajikistan ва мо қарор дорем дар заводи Сиёма. Рафтем. ҳангоми даромадан зебогӣ махсус аллакай эҳсос мешавад. намуди зоҳирии завод яъне корхона бошад, шабонгаҳ хеле хуб намоён аст, чунки бо чароғҳои махсус оро дода шудааст ва намуди зоҳирии шаҳрро низ зебо мекунад. Хуб, инҷо стойка регистратсия яъне қабулгоҳ ва меравем ба утоқҳои кории кормандон. Хуб, утоқи конференсия ба инҷо медароем. диққат дар омадани шахсони бегона қатъиян маън аст. бе дастпӯшт тамоку намекашем, телефон надорем, аммо имрӯз махсус барои шумо сафт мекунем дӯстони азиз. хуб, бале, аллакай садои техника шунида мешавад. таҷҳизотҳо ҳама нав ҳастанд. зарфҳои пластмассин яъне баклажкаҳо дида мешавад дар инҷо. сарпӯшҳо, бубинед чӣ гуна сарпӯшҳо омода мешаванд дӯстони азиз. бори аввал қарор дорам шахсан ба ман низ донистан хеле ҷолиб аст ки ама ин протсесс яъне омодашавии обҳои нӯшокӣ чӣ гуна мегузарад. моҳи марти соли 2018 бо ҳузури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хишти аввали корхона гузошта шуд. ба моҳи августи соли 2019 бо ҳузурашон кори корхона шурӯъ шуд. хуб, қарор дорем дар маҷлисгоҳ ва дар инҷо гуфтуҷӯҳо байни харидорон ва кормандони корхона гузаронида мешавад. айни ҳол суҳбат мекунем бо сардори шуъбаи фурӯш Азиза Тагаева. Салому алейкум. Ассалому алейкум. хуб, Азиза хон, маълумот бигӯед ки корхонаи Сиёма чӣ намуд нӯшокиҳоро истеҳсол мекунад? айни замон корхона истеҳсол мекунад оби газдор ва бегаз. чутавре ки мебинед дар зарфҳои гуногун, ин зарфи шишагин ва пластикӣ. сарпӯшҳои сурх ин обҳои газдор ва сарпӯшҳои кабуд ин обҳои бегаз. литражҳо сар мешавад аз 0.25 дар зарфҳои шишагин ва дар зарфҳои пластикӣ бошад аз 0.33 то литражи калон ин 19 литра барои обҳои кулер барои хонаҳо ва офисҳо. хеле хуб, айни ҳол танҳо анамин гуна нӯшокиҳоро истеҳсол мекунед? яъне не, ҳаст боз истеҳсол мекунем 6 намуд нӯшокиҳои спиртӣ ки ба премиум класс дохил мешавад. хуб, боз дар нақша аст ягон намуди дигари обҳо барои истеҳсол? бале, ҳаст дар нақша ҳаст обҳои газдори ширин ва 16 намуди чой. хеле хуб. Мирзо Калонов, сардори хати технология итолиёвии Сидел. Салом алейкум. Салом алейкум. Хуб, метавонед нақл кунед ки кори шумо аз чӣ шурӯъ мешавад? Кори мо аз ин капло ҷанубе медиёранд бо қад, ё пеш гарм мешаванд, ё мегзаранд виду, ба қисмати виду мегзаранд қисмати розе, хур мешаванд. шарпшӯрум маҳкамҷа мегӯяд. хеле хуб. ҳамаи баклажкаҳое ки ҳастанд зарфҳои пластмассӣ ҳаминоанд? бале, бале. аз хур то калонаш? аз хур то калонаш. пеш аз оне ки корро дар ин ҷо шурӯъ кардед, дар ягон ҷо омӯзиш гузашта будед? мо вақте ки инҷо корро шурӯъ кардем, аз давлатҳои хориҷа, аз Итолиё, Франсия, ҳамун мутахассисот омада ба мо корро ёд додану муддати 3-4 моҳ баъд рафтем. баъдан шумо корро шурӯъ кардед? хуб, система ба таври автоматик кор мекунад? бале, система ба таври автоматик кор мекунад. назорат мекунад. хатогиҳои технологӣ зуд мешавад дар ин ҷо ки на? на зуд намешавад. мебиёяну зуд не. аз ин ҷо маълум мешавад ки технология хуб кор мекунад. Хуб кор мекунад. хеле хуб.
сарпӯшҳои зарфҳои пластикӣ аз ин ҷо ба таври автоматӣ ба дастгоҳи сарпӯш маҳкамкунӣ мегузаранд ва дигар чизро ба шумо нишон медиҳам. ана дар ин ҷо аз ин гуна пластикҳои хурд ба таври автоматӣ гузошта мешаванд ва ба насос фиристода мешаванд. Дар он ҷо ба таври муқаррарие ки мо шумо ҳар рӯз мебинем мубаддал мегарданд ва баъдан барои пур кардани об ба таври автоматӣ фиристода мешаванд. хотиррасон мекунем ки тақрибан 90% корҳо ба таври автоматӣ мегузарад ва зиёда аз 40 нафар дар як вақт кори ин технологияҳоро назорат мекунанд. дӯстони азиз, система ба таври автоматӣ месанҷад ки обҳои тайёр ягон нуқсон надошта бошад. Агар нуқсон дошта бошад, ана ин гуна мешавад. Бубинед. Ана ин об упаковка надорад, мегузорем. Ана ин гуна. ана инҷо дӯстони азиз ошхонаи корхонаи сиёма мебошад ки дар як вақт 56 нафар метавонанд хӯрок истеъмол кунанд ва хотиррасон мекунем ки хӯрок барои кормандон дар ин ҷо ройгон аст. обро ба завод дар анамин гуна цистернаҳо меоранд ва барои чӣ номи ширкатро сиёма гузоштанд? барои он ки оби яке аз дарёҳои варзоб ки сиёма ном дорад, соли 2001 дар намоиши байналмилалӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, штати Калифорния аз ҷиҳати сифат ва мазза ҷои аввалро ишғол намуда буд ва ба ҳамин хотир номи ширкатро сиёма гузоштанд. медонам ки бисёриҳо бо дидани ин навор мефаҳманд ки ин бизнеси калон аст ва шояд шумо дар сар бизнес идеяҳои худро доред ва намедонед онро чӣ гуна амалӣ созед. барои ин ба шумо тавсия медиҳам ширкати Accelerate Prosperity-ро ки бизнес идеяи шуморо метавонад дастгирӣ намуда сарпарастӣ кунад. хотиррасон мекунем ки шарики барномаи Made in Tajikistan ширкати Accelerate Prosperity мебошад. хуб, ин буд барномаи навбатӣ. ба YouTube канали мо подписатсия кунед, лайк гузоред ва фикру андешаи худро дар комментария нависед. то дидори навбатӣ, хайр.